ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдулло лайҳи салту вссалм аммо баду ассаламу алайкум вараҳматуллоҳи вабаракату дарси бисту панҷум ба беруншудан аз қабр ва ба подоши аъмоли рӯзи қиёмат бо ҳисобу китоб хондани номаи аъмол савобу азоб ва пули сирот و به ترازی الله ایمان میاریم. یعنی اهل سنت به اینکه که پروردگار بزرگ روز قیامت مردگان را زنده کرده پاداش اعمالشان را میدهد نیز ایمان میارند. همچنانه که الله تعالی می‌فرماید بیگو، بگو بله قسم به پروردگار من البته شما دوباره زنده کرده می سپس از که دارهای در دنیا کرده اتون خبر داده می و این امر در نزدی ҳамчунин онҳо ба ҳозир намудани бандагон дар назди аллоҳ ва бо ҳисобу бозпурсӣ намудани амалҳои ҳар банда низ имон меоранд аллоҳ таола мефармояд онрӯз шуморо ба пешгоҳи парвардигор ҳозир мекунанд ва аз ҳоли шумо ҳеҷсирре пинҳон намонад ба хондани номаи аъмол ба савобу подош ба некукорон бо азобу сазо ба бадкорон ва бо пули сирод низ имон меоварем сирод пулест аз мӯи бориктар ва аз шамшер тезтар болои дузах гузошта шудааст ки бандагони солеҳ онро гузашта ба биҳишт мераванд ва бандагони гунаҳкор аз он лағжида ба ҷаҳаннам меафтанд ба тарозуе ки اعمال بندگان را به وسیله آن برکشیده خواهد شد نیز ایمان میارند. و این ترازی حقیقت است که در یک پاله آن اعمال نیکی و در پاله دومش اعمال بعد گذاشته می شود. هشتاد سیم بهشت و دوزخ آفریده شده است که کی؟, کی نیست نشود و پروردگار آن دو را پیش از مردم آفریده است. برای هر دو یعنی به بهشت و دوزخ мардумони сазовор халқ намудааст касеро ки аз онҳо хоҳад бо фазлу карами худ дохили биҳишт намуда ва ҳар касеро ки хоҳад бо адлу доди худ ба дузах меандозад ҳар кас мувофиқи ончӣ ки парвардигор барояш муқаддар сохта амал намудааст ба сарнавишт ва фарҷоме ки парвардигор барояш низ муқаддар намудааст бармегардад яъне аҳли суннат ва ҷамоат бо вуҷуди биҳишт ва дузах ба ин ки онҳо офаридашуда ва ҳоли ҳозир мавҷуданд имон меоранд биҳишт бо шоишгоҳи парҳезгорон ва дузах ҷойгоҳи кофирон ва гунаҳгорон мебошад дузахи гуноҳгорони уммати ислом тамом шуданист вале дузахи кофирон абадӣ хоҳад буд биҳишт тамомнашавандааст ва ҷовидон мебошад албатта парвардигор он дуро پیش از آفرینیشی مردم آفریده است و برایشان نیز شخصهای موافق خلق نمیده است. اهل بهیش طبق کردار بهیشتیان اول می نمایند ولی اهل دوزخ موافق کردار دوزخیان عمل می کنند. از این رو اهل جنت با فضل و کرم پروردگار وارد آن می و اهل دوزخ با عدل و انصاف خداوند داخل آن خواهند گردید. هر شخص طبق مقدرات الهی عمل می نماید و همچنین ба фаранҷоме ки парвардигор барояш муқаддар сохтааст боз хоҳад гашт ҳаштоду чорум хайру некӣ ва шарру бадӣ бар бандагон муқаддар мебошад яъне хайр ва шар ҳарду ба қазовату тақдири алло таоло мавҷуд гардидааст чуноне ки парвардигор мефармояд бигӯ ҳама хайр ва шар аз назди аллоҳ астиа бинобар ин ҳар хайр ва шаре ки дар ин ҷаҳон рӯй медиҳад ҳама бо ирода ва тақдири парвардигор ҷараён хоҳад гирифт чизеро ки хоҳад ҷорӣ мешавад ва ҳар чизео ки нахоҳад таҳаққуқ намеёбад ҳаштоду панҷум иститоате ки баъди он феъл воҷиб гардад аз қисми тавфиқу ҳидояти илоҳист ки тавсиф намудани банда ба он ҷавоз надорад از این رو آن با فعل و اراده پروردگار مربوط می باشد. ولی استطاعت صحت و سلامتی، توانایی قدرت کار و فراهم بودن وسائل و امکان کار پیش از فعل می باشد. و همین استطاعت به خطاب و امر الهی تعلق دارد. و نیز پروردگار در آیت زیرین به آن اشاره فرموده است که الله تعالی هر کس را به اندازه طاقت و نیرویش مکلف می نموید. яъне иститоат ду нав аст якум иститоати фароҳамомадани асбобу василаи анҷомдиҳандаи кор ва қуввату нерӯи лозима доштан барои татбиқу пиёда намудани коре ки ин нав иститоат аслан қабл аз анҷом додани кор мавҷуд мебошад бинобар ин ин асоси ҳамин иститоат амру наҳи илоҳии бандагонро шомил мегардад чунончи аллоҳ фармуд алло таоло ҳар касро ба андозаи тоқат ва нерӯяш мукаллаф менамояд сри баао даштодша дуввум қудрат ва иродаи иститоати ҳамон кор аст ки ин дар дасти тавфиқ ва ҳидояти парвардигор ки банда аз ӯҳдаи иҷрои он оҷиз мебошад аз ин рӯ ҷуз алло таоло касеро ба ин васф карда намешавад ҳаштоду шашум афъолу кирдори бандагон офариниши аллоҳ ва касби бандагон мебошад яъне ҳама афъол ва кирдори бандагон офариниши парвардигори бузург аст ки чӣ тавре ки фармудааст худованд шумо ва амалҳоятонро офаридааст вале анҷомдиҳии он аз тарафи бандагон сурат мегирад бар хилофи ҷабария ки онҳо ирода ва хоҳиши бандаро салб намуда ӯро маҷбури иродаи الله میدونند طایفه معتزله هم در این مسئله به اهل حق مخالف برآمده بنده را خلق کننده افعال بعد به اراده پروردگار میدانند که هر دو گروهی مذکور در دو طرفی افراد و تفرید قرار دارند ولی اهل سنت و جماعت در خط وسط و اعتدال میباشند هشتاد هفتم پروردگار بندگانش را به کارهایی که در حد توان و قدرتش است مکلف و معذف کرده و به جز تکلیف و سپارش پروردگار توانی انجام دادن کار را ندارند. و این مطلب تفسیر و شرحی لا حول ولا قوت الا بالله از که می گوید تدبیر و چاره برای ترک معصیت مگر با یاری و مدد پروردگار ванез қуввату нерӯ барои анҷом додани тоату ибодати аллоҳ магар бо тавфиқи ҳидояти ӯ яъне алло таол мардумро ба корҳое ки дар ҳадди тавону қудраташон аст мукаллаф намуда ки ин амр худ далолат ба он менамояд ки онҳо аз ӯҳдаи он мебароянд агар онҳо аз таклифи илоҳӣ қудрати фаротар ва бештар медоштанд яқинан ало таол онҳоро ба он кор маъмур месохт аз ин онҳоро дар ҳудуди иститоаташон мукаллаф намудааст ва ин амр худ баёнгари маънои ло ҳавла ва лоқуввата ило билло мебошад ки дар боло маънои онро зикр намудем ҳаштоду ҳаум ва ҳама чиз дар ҷаҳони ҳастӣ бо ирода ва қазову қудрати илоҳӣ ҷараён мегирад иродаву хоҳиши парвардигор бар ҳама иродаҳо ғолиб аст ва ҳукми ӯ тамоми тадбиру найрангҳоро ғалаба кардааст ҳар чиро хос мекунад дар ҳоле ки ӯ ҳеҷ гоҳ ситам нахоҳад кард аз тамоми бадӣ ва ҳалокату нестӣ ва инчунин аз ҳар айбу нуқсон поку муназзаҳ мебошад яъне тамоми чизҳо ва умур дар ин олам ба ирода илм ва қазову тақдири худованд ҷорӣ мегардад аз ҳамин ҷиҳат иродаву хоҳиши илоҳӣ тамоми хоҳишотро мағлуб кардааст ва инчунин ирода ва хоҳиши ҳақтаоло به چون و چرا اجرا میکردد. هرچند مردم برای رسیدن از چنگ قضا و قدر الهی تدبیر و حیله می هم ولی قضا و حکم او بر همه هیله و تدبیر چیره گشت. الله تعالی هر چی خواهد میکند در حالی که او از ظلم و ستم روا داشتند بر چیز یا کسی پاک و بری می باشد و هر چیزی که او حکم کرده است عین عدل و دادی او حساب می чӣ тавре ки дар қуръони карим омадааст албатта парвардигор ба мардум чизе ситам намекунад вале онҳо ба нафсҳои худ зулму ситам менамоянд сраи юну оя чичр ҳамчунин парвардигор аз ситаму корҳои бад аз зулму ҷавр ва аз ҳама айбу нуқсон пок ва муназзаҳ мебошад хулоса зинда кардани мурдагон рӯзи қиёмат ҳозир намудани онҳо ба назди аллоҳ ҳисобу ҷазо мизону тарозу ва биҳишти дузах ҳама ҳақ ва ростанд инчунин ҷаннат ва дӯзахро ҳаққ таоло халқ кардааст ки ҳаргиз нестшаванда нестанд ҳар банда ба корҳои муқаддарнамудаи парвардигор равон аст ва тамоми афъолу кирдори бандагон офаридаи ӯ мебошанд иститоат чунончи тавзеҳ намудем ду нав аст حق تعالی بندگانش را از توان و قدرتشان بیشتر مکلف و معمور نسخته است.